салом бародарони олиқадр, имрӯз як кафш ёд як чӣ фаромӯш кардаро ёфтем. Якта зил 131 ҳаминҷа кае ки ҷар шудааст, ягон 30 сол пеш ба фикрам ҷар шудаге дар дуруни оби Хингов 30 сол баъд зил 131 ажа касе запчастҳоро кушодагӣ гирифтагиай ҷода мондагиай боло бировардан қиинтар набировардашу омадем гуфтем як хабар гирем. ана ҳаминҷа дар даруни овай бачаҳо тамошо кунед. Я чанд сол шудаги? Як где-то як 30 сол зиёд шудаги. 30-35. ина бародаро зил 131 бензиновоз қариб ки дар давраи шӯравӣ ҳамҷа пардагиай ай ҳамин боло ҳамин столбаро ки мебинӣ ай ҳамҷа пардагиай айра ҳаминҷа омадагӣ задагиай и боқӣ мондааш чанде ки тунистанд мардам ҳуй кардан гирифтанд тоҷара бакша айҷаи тарафш дар таи овай не балоншам камтар диёра не ки камтарша мебини ҳамин сияҳӣ ана ҳамин сияҳӣ балонай не ки дар камера намеоя я 30 сол шид овам хурдес ҳасташ зангам хурдес ҳасташ кол як мебинем бародаро булдозер километ гузашт як трос мебандем инҷа мекашимш мебинем мешава намешава давомаш ҳаст ҳамҷа барои рӯзгор бисёр корумад мешава агар яке соҳибаш пайдо нашава хеле фаркопшам ҳамиҷа не баҳор мелахши дар санго ҳамқа сахте аст ки ҳамун мотор шуда тай сангрег мондагиай оҳани бақватай паҳми зурай барои поёи навис бисёр хуб мешава боқи мондаи запчасташ не фрисангай я дискаш наҷай я дискаш иҷай инҷа хела запчаст ҷамъ кардагиай моҷарои имрӯзаш ҳамин қадр раҳи хамидагӣ на бибурем боло як дискатер шуда наҷа овои Хингова диде чӣ хел тофай дар икутал ҳашаш карда мебурем ҳамин хел бародаро хайр мо мебурем шумо бишинед дам бигире навори пешинар фаромӯш накунед тамошо кунед силкаш дар бари поёни ҳамин видео апишани видеоро бихонед тамошо кунед зинда бошед дар амони аллоҳ то боздид.